Главное, людям добро делаете. Да. Это вот самое главное. Это для братьев киргизов отправляем. Утром и узбекам отправили, и афганцы, братья тоже пришли, взяли свой кусок. Не, главное, добро надо делать людям. Особенно в такие дни сейчас, что творится. Да. Обязательно надо. Хорошо. Удачи вам. Спасибо вам большое. سپاس فراوان از اینا و ما هم برشان دعا میکنیم انشالله با ما شکل صحیح ما میتونیم که با ما مردمای کسایی که 100% ضرورت دارن برشان برسانیم. تشکر میکنیم از اینا. صحت سلامت باشین، به کارتان برکت. با شما هم تشکر که اومدین برای قبول کردن. انشالله خیلی از شما کار خیر است. ما باید همه Дорогие друзья, вот с помощью нашего брата Хаббулла мы сегодня раздаем всем нашим братьям, в основном мы раздаем узбекам. Ассалому алейкум дӯстони азиз. имрӯз мо дар ҳамин складҳои ширкати Русмостранс қарор дорем ва бори дигар директори ин ширкат бародари гиромии мо ки бисёр як марди хайрхоҳ аст, боз барои 800 нафар оила имрӯз як хайри калонро дар ин ҷо анҷом дода истодааст. имрӯз ба 100 оилаи бародаронамон, наш братский народ узбекам помогаем сегодня, и 50 оила барои қирғизҳо ва барои бародарони ҳамзабонамон афғонҳо ёрдам мекунем. бубинед ки ҳам узбекҳо, қирғизҳо ва афғонҳоро ин рӯз мо ёрдам мекунем ба хӯрока, яъне ки нишон медиҳад мо дӯст ҳастем бо онҳо, мо ҳамеша наздик ҳастем. ва биёед ҳоло ман ба шумо нишон медиҳам ки дар ин газелҳо барои куҷоҳо бор карда истодаам. мана дар ин ҷо бародарони узбеки мо ҳастанд ки борҳое ки ба онҳо додагӣ будем худашон гирифта истодаам, дар мошинҳои майдаи худашон бор карда бурда истодаам. Это 4 в одном, брат. Дорогие друзья, вот с помощью нашего брата Хаббулла мы сегодня раздаем всем нашим братьям, в основном мы раздаем узбекам, продуктовые наборы, потому что есть на Рамадан, на ифтар. Вот мы сделали списки. Иншаллах, у нас списков еще много, 300 людей еще на списке, так что мы постоянно будем заниматься этим, так что приглашайте. Спасибо вам большое. Дай Аллах всем, кто помогает в это сложное время, чтобы у них большой аджр был, чтобы они в обоих мирах получили салат, получили счастье. Спасибо вам большое. Мы специально организовали эту акцию, чтобы вот все знали, что таджики и узбеки, они братский народ. Конечно. Салам алейкум. Добро пожаловать. Deux portions de gars. Deux portions de gars. Нашай майда бор мекунем. Майда 60 бор мекунем. агар дар ҷо нашава газел дига метем шумо. дӯстои азиз, ин бораи бачаҳои барои бародарои Афғонистон аст ки 70 оилада кумак равон мекунанд. упаковкаҳои калон 12 та бор кардем ва аю майдаҳо барои оилаҳои хурд 70-60 та дига бор мекунем. бародарои азиз, ҳамин акам гап нест. бовар кунед, ҳамин чанд боре ки дар ин ҷо корои хайр мегзара, таҳти дил кор мекунанд. дар ҳаққи дуо кунед, бародар худованд баракатш битиҳад. гап нест акам. боши акам. дӯстои азиз, барои бачаҳо, барои бародарои қирғиз дар ин ҷамоат пакетҳои майда 45 та додемшон ва дар дига газел 10 пакети калон ки дар уҷо ҳаста, ӯз рафта нишонтон метем. корам ҷамъбаст кардем, ҳама чӣ тамом шуд, ҳама рафтанд ва охирон Мерседес не умеет, так как газель. охирон ман ҳамин бародарое ки
киргизистон ҳастанд. Чихае ки нишон додем 45 та дар уҷа пакетҳои майда ва 10 та пакетҳои калон барои бародарои киргизмонро равон карда истем. Манам михел. Это как видео. Ну, нормально, что. Главное, людям добро делаете. Да. Это вот самое главное. Это для братьев киргизов отправляем. Утром и узбекам отправили, и афганцы, братья тоже пришли, взяли свой кусок. Не, главное, добро надо делать людям. Особенно в такие дни сейчас, что творится. Да. Обязательно надо. Хорошо. Удачи вам. Спасибо вам большое. Я Паша, я вам сейчас кинем, правильно? Достои азиз, мо 12 та набори калон ва 30 та набори майда бор кардем барои балдарои афгон ва худо хоҳад имрӯз бурда мерасонам. Хела хурсанд ҳастем ки имрӯзҳо дасти якдигара мегирем ва агар ягон гуфтанӣ дошта бошед барои мардуми тоҷик марҳамат. Садфоиз мо аввалин супосгузориро аз ҳами организатор, аз ҳами Мосмостранс, соҳиби ҳами компания, касе ки аз бародари тоҷики мо, бародари мусулмоне ки танҳо барои афғононе ки барои бисёр миллати халқи мусулмон, барои бародарои узбак, барои бародарои киргиз, барои ҳамаги ҳатто барои русҳо ҳам барои ҳамаги инсонҳо кӯмак намуданд ва мо супосгузорӣ мекунем худованд бароишон ҳаҷри азим битанд дар ин моҳи мубораки рамазон ва дар қолуш ба ин тур як мушкилоте ки имрӯз барои тамоми дунёи мушкил гирифтаишонаи вируси корона ба ин хотир ё ҳам дардӣ карданд. Супоси фаровон аз ино ва мо ҳам барашон дуо мекунем. Иншолло ба мо шакли саҳиш мо метавонем кира ба мо мардумои касое ки 100% зарурат доранд барашон бирасонем. Ташаккурӣ мекунем аз ино. Сеҳат саломат бошед, ба кортон баракат. Ба шумо ҳам ташаккур ки омадем барои қабул кардан. Иншолло хеле аз шумо кори хайр аст. Мо бояд ҳамаги мо даст барои яки дигар битем ва ин барои дигар бузургҳо, барои дигар миллатҳои мо, шумо касое ки тавони азира доранд бояд дасти фақиру бечораи худро танҳо ба ин ҳолат не ки ҳамеша ҳаминтур бардоранд. мо супосгузорӣ мекунем аз ҳамин биродари мо. саломат бошед. Хуш омадед. Хуш бошед. дӯстои азиз, мо корро ҷамъбаст кардем ва бибинед ки чанд қа мошино омадагиянд. ҳамин мошино ҳамаш зиёдиянд. ҳамёда мо бор тамом шид ва бачаҳо омадиянд ки мо ёрдам кунем. рости гап агум ба ҳамаи шумо ҳазор раҳмат бародарое ки омадем. худованд файзи баракаттон кия бачаҳо. бибинед ки на самом деле як сухан мекунӣ тоҷикон ҳамаш рост мехезанд. ҳаматон ва гап надорем. шери нарем. Vamos. манам ин платформае ки мебинед борҳо дар ин ҷо овардан монда мешавад ва ба ҳар як мошин бор карда мешавад. ин мошинҳо ҳоло дар навбат истодагиянд ва ман дар инҳо бор мекунем. ин газели консули Точикистон аст. ба консули ҳазор раҳмат мегӯем ки дар ин рӯз ба мо ҳамроҳ аст, ба мо ёрдам мекунад. инаш бошад газели хадамоти мухочири Точикистон аст ки онҳо тасмим гирифтанд ки моро дар имрӯз ҳамкорӣ ёрдам кунанд ва ба мошини худашон бурда тақсим кунанд. яъне ки хадамоти мухочирати Точикистон. ин бошад дар ин ҷо 20
ба 20 оилаи тоҷикҳо ва узбекҳо ки дар як маҳалла ҳастанд ман ҳамин газел ба онҳо бурда тақсим мекунам. дӯстони азиз, имрӯз дар хизмати мо, дар хизмати шумо яъне 60 зиёда аз 60 мошини майда ҳаст ва 8 то газел аст дар ин ҷо. ва ҳамчунин мо дар имрӯз ба 35 донишҷӯи афғон ки дар як хобгоҳ дар карантин қарор доранд ва гирифтори коронавирус ҳастанд, ба онҳо қариб ки як моҳа хӯрока равон мекунем. ва ҳамчунин ба 34 донишҷӯи дигар дар як кунҷи Москва ва ба 12 донишҷӯи дигар дар як кунҷи Москва. Холоса имрӯз зиёда аз 800 оиларо мо бо ёрдами манамин бародарамон, директори ширкати Русмостранс тавонистем ки хурсанд кунем. Минатдории худро ба консулияти Точикистон дар шаҳри Москва мерасонем, чун дар ин рӯз бо газелҳои худ омада ба 50 оилаи мухочири тоҷик ки муҳтоҷи кумак буданд ба онҳо кумак карданд, яъне ки ба мошинҳои худ тақсим карданд. ва ҳамчунин ба хадамоти мухочирати Точикистон дар шаҳри Москва ки онҳо ҳам бо як газели худ омада 50 оиларо бор карда ва бурда тақсим карданд хӯрокҳояшонро. Минатдории худро ба онҳо низ мерасонем.